сангҳои яъне намунаи сангҳои ороишӣ ва рангаи Тоҷикистон, маҷмӯи сангҳои ороишӣ ин ҳамчун як савғое ҳаст барои туристон, сайёҳон ва меҳмононе ки ба шаҳри Душанбе ташриф меоранд. Мана ин дасти ман дарахт ҳаст, дарахте ки аз санг истеҳсол карда шудааст, яъне дарахти хушбахтӣ инро меноманд. касе ки инро дар хонаи худ нигоҳ дорад, яъне ин дарахт хушбахтӣ меорад.